салому алайкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. дар навори имрӯзаи мо квартира ва хонаи заминӣ мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк монед. дӯстони азиз, дастгирӣ кунед, дастгирии шумо барои мо хеле муҳим ай. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ дорад, квартираи фурӯшӣ, рақамҳо дар рӯи экран мешаванд. бо тариқи ватсап равон кунед, реклама мекунем, рекламаш бесум ай. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ. аз Гипрозем 1 километр дур мебошад. Чимтепа дар центри коммунизм. якхонага квартира дар якум этаж қарор дорад. 36 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 135 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. об свет дорад. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартирара 100% ремонт карда, ремонти замонавӣ дар дастон метиҳанд. фақат даромада зиндагӣ мекунед. харидори аниқ бошад, рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, поёни корвон. духонага квартира дар дуюм этаж қарор дорад. 50 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 185 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. об свет дорад. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти нави замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад, рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, райони Зарнисор, дар пеши таксиҳои Ҳисор ва Регар. якхонага квартира дар 9 этаж қарор дорад. 44 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 140 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. об свет дорад. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳолу коробка мебошад. харидори аниқ бошад, рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. хона срочна фурӯхта мешавад, бо қарибӣ домро меспоранд. ина квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Қурғонтепа, Ламанос. духонага квартира дар 5 этаж қарор дорад. кухниро балкон баровардагӣ мебошад. об свет дорад. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. фурӯхта мешавад бо нархи $19000. боз савдо мешавад. ремонти хона кӯҳна мебошад. хона алишам мешавад бо хонаи заминӣ дар шаҳри Қурғонтепа. харидори аниқ бошад, рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. якхонага квартира дар дуюм этаж қарор дорад. фурӯхта мешавад бо нархи 130 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. об свет дорад. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. хона ремонти беҳтарин дорад. харидори аниқ бошад, рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. ина квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, 33 микрорайон. духонага квартира дар дуюм этаж қарор дорад. 48 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 210 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. об свет дорад. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти беҳтарин дорад. харидори аниқ бошад, рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар шарора, деҳаи Уртабуз. 7 сотиқ замин, 3 дар хонаи барак, ҳаммом, ҳоҷатхона дорад. гирди ҳавлӣ фундаменташ рехтагӣ тайёр мебошад. об свет доимӣ ҳастак. фурӯхта мешавад бо нархи 105 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. ҳуҷҷатҳош сертификат дорад. хона айни ҳолу коробка мебошад. харидори аниқ бошад, рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ташаккури зиёд дӯстони азиз барои диққататон. хонаободу сарбаланд бошед.